Салом бародаро. Медоне ки имрӯз куҷо рафтестем? Бо Ҷаъфар қатӣ. Ров дахам хӯрдагем ров. Як та дар даҳан дохтем, бисёр бомазза бачаҳо. Ҳозир якай Ҷаъфар қатӣ ров куфтестем. Ров болоҷо да нашидааст, ай деҳа боло бамаззатаре дар назари худам. Ай деҳа поён хамидагим ров куфтестем. Я ка Ҷаъфар рова ёфт ба фикрам. Аҳа, сагони буша фаҳмидан матишара? Матишара? Хатку субра. Субра ғам нати. Ин ров чӣ фоида дора? Ин ров ба тамоми касала фоида дора. Мисол? Ҳамин чи касале ки дар дурун вуҷуд дора, ҳамин қиртиқ поён. Қиртиқ поён чи касали дурунара фоида дора, берунара, ҳамин дурунара беҳтарин давош ҳамин ай ров. Дуруна мешава кирмаш хеле кирм. Э, кирм ин рафтау кирм ай авҷат мебура мерава. Ягон фоида гап надора. Беҳтарин дору дар ҳамин киистон ҳамин ай. Ина бародаро, ров иҷо калон шудагӣ, пир шудагӣ ина. Ана наи ҳеҷ чизе ки мебинӣ бародаро, и оҳан ай. И ай давраи ҷанг осколка, як пораи снаряд ай. Ҳамиҷа мондагӣ. Ҷо бисёраи гудако ба ароба хатӣ мераванд, ҷамъ мекунанд, мефурӯшанд оҳанхаро хатӣ. Оҳанхаро иҷа 70 дирам килоша мехаранд. Дидем як рӯз ки бачаҳо ҷамъ карда буданд, оварданд. Гуфтем чандӣ месупорӣ? Гуфтанд 70 дирамӣ. Гуфтам гире биёрешу мо мехарам шу. Овардан мо харидем шу. Бародаро, ина бори аввал мебинем қорч. Я. Иам қорч. Дар насиби мо шумо будаст бародаро ки қорчам дидем дар ҳамиҷа имсол. Якум бора дидистем ина. Қорч мегӯянд, қорч, чағора, замбуруғ. Неҷа пайдо шудааст, касе хурдагӣ шай. Имсол ба фикрам ки соли қорч, қорч бояд зиёд шава. Барои ки камол бисёртар буд, ай решаи камоли юған меброя. Барои ҳамун ба фикрам имсол якчи қорчхӯрӣ мекунем неки. Я пир шудагӣ тарафтар рафтан накор ки рови ёш биёем бихӯрем, биканем. Ина бародаро ёфтамаш. Рови беҳад ранг намудиш ба маза метова. Аҳм бехш бигиремиш ки ба мазагиёш дарум дарунан. Аҳм тайта бигиремаш ана. Ира меган араров, араров меган ира. Бародаро тоқат намекунам. Бародаро вақте ки дар лоқом шакидам, давраи кӯдаким ба ёд омад. Раҳмати падарму ай ҳами миёнаду рафта буд пеши Михаил Сергеевич Горбачов. Дар он вақт президент буд. Рафта буд барои дар миёнаду телефон надоштем, барои ҳами пеши Горбачов рафта буд, маҳз барои ҳами телефон. Москва рафта буд, рафт пеши омад. Вақте ки ай пеши Михаил Сергеевич Горбачов омад, хай гудак майда будем, ҳадиямон овард. Барои худам махсус як шими костюми нав биромад вақт ака як хел будан ҳамаша барои мо овард, як мошинчаи педал хатӣ ҳай мекардӣ, дар дунуш мешитӣ ҳай мекардӣ. Вақтҳои тари чизо кам буданд. Баъд ай Узбекистон раҳбара аз Узбекистон харбзаи торпеда оварда буд. Харбзаи дарози калон буд. Ҳамин рова гирифтем, прихок буд, дар лоқом шакидем, ба ёд омад. Хай шим костюма пӯшидем, ҳаяҷон хеле зиёд, дар мошин сворӣ кардем хеле зиёд, ҳамаш монд, навбати хӯрдан расид. Харбзаро интизор дорем ки қадар харбзаи бузбаларо як тилими калон бибирем бихӯрем гуфта нигаҳ дорам. Кай мегӯянд ки харбзаро бибирем. Дар болои дастархон мемонанд харбзара. Акам раҳмати шариф Мега ки Файзали корчара биёр. Мерам ай ҳаму омадагӣ қатъи маска оварда буд дар яшкои калон. Маскара бурида буданд ба корча, корча дар дуруни маска задагӣ. Корчара биёр гуфта, харбзара бубрем гуфта, мерам корчара ай маска мекашим меёрем, танаш пури маска, аям хеле ки ров пури лой буд ҳамин хел. Ай маска мекашим меёрем, мегум ма корчара. Мега ки и корчат ҷазирай, пури маска ай. Баъд мегирам ҳамин хел дар тай кашам. Мемонам хел мекашам, мегум ма ина тоза шуд. Чим кастуми нав пӯшидагӣ. Бачаҳо ҳолиам меган механанд. Бародаро ирам ҳаяҷонзада шудем, дар лоқҳомон шакидем. И беҳтарин чизай, ҳеҷ гап надора. Занака намегем ки ҷанҷол накуна. Тоқат накардем, барои ҳамин хела гап задем. Ира хӯрдан дакор бародаро. Ҳаминҷа ҳасте ки якҷоя бикунем бихӯрем. Алафи баҳорӣ, алафи ватан. Бародаро, алафи ватана хокш қатиб хӯрӣ савобай. Ҳам фоида дора, ҳам савобай. Хафа наши бародаро, тоқа хӯрдем. Ки ҳақтун ҳаст, марҳамат. Бобои Ҷаъфара бинем чӣ кор кардесааст. Бобои Ҷаъфар чӣ хела ёфтаестай? Ҳа, нуқтаи ғуров ҳамиҷа будааст. Точкаш ҳамиҷа. Чӣ хела ира ки мебарӣ, чӣ корш мекунӣ ира? Ира мебарам ҳами косаи ҷирғотида майдаш мекунам, қой дави хишу камтар намаки га хуш мекунам, шав мехӯрам, баъд худо хоҳад дар хонаи ҷудо хоб мешавед. Дар хона агар бо ҳамроҳи занак хобшем, оила қатъи ягон противогаз магаре занак каша. Занак противогаз каша? Барои ин баъд ай хоб бурдан дига то вақте медорам, ҳурмати ҳамҷо ман медорам, баъд ай хоб буд парво надорам. Дига воздух ҳамаи тараф уҷа на кайк живой мемона, на курпаша. Ягон пашаи зараровар ай территория дига тобро мехӯрад. Беҳтарин чиза ба ҳамин. Ин айҷа иш бобурмаз каради как дора. Интизори кашидааст, биёб канам. Ҳо, ина биёб кан гирам. Дига нигаҳам наки. Ини и буш мезанад, нохӯрда худо хоҳад дар дурунат террор сар мешавад. Бале бародаро, имшаб ҳатман бега ба ҷирғот, имшаб гуфтам бега ба ҷирғот ҳатман майда мекунем, мехӯрем иншоаллоҳ. Хайр, ба ҷирғот майда кардан хӯрдан нишон наметиҳем ҳозираша. Болотар ки рафтем, нараровои тенҷ, араровои бахшиш, араровои тенҷа ки ёфтем, баъд мезанем. Бародаро, бовар кунед, таҳсангӣ санглохӣ роҳ ёфтем. Ина таҳсангӣ роҳ ҷура. Неки таҳсангиш ба фикрам печундагӣ нест, ранги капуст. Ина тозаш кунем камтар. Бародаро, гаштем, рафтесем тарафи хона ки ба ҷирғотша дафъаҳои дигар да тамошо мекунем. Зинда боше. Барои араров нараров лайка фаромӯш накунед. Дар амони Аллоҳ боше. Бегаҳ шуд, намози шом шудааст. То боздид. Ма хатикё куҷо мерай? Чӣ хелан вазъияту? Хаски ҷабиё. Ягон чӣ гуфтанӣ? Хайр бародаро.